Чё дидесен тифалчара? Тифалча оригинал. Тайди сада чанд сомон арзиш дора. Мо мефурӯшем ира 50 сомон. Ина нигоҳ кунед. салом бародаро, хушомадед ба сайти 550 ҳунар. Мо таслим гирифтем ки аз ин пас ҳар яктаи шумо агар хоҳиши реклама кардан доре, метавонед дар номерҳои мо тамос дабурем. Чизҳое дар хона дорем ки намедонем чӣ хел ба савдо барорем. Бародаро, номерҳои мо, ватсапи мо 24 соат кор мекунад. Марҳамат, хулосаи худро барореду ба мо занг занед. Мо дар YouTube канали 550 ҳунар реклама мекунем. Раҳмат.